Assalomu alaykum do'stlar, ro'za hammaga baxayr bo'lsin. Xudoning salomatligi xudodan ahvoldan xudo. Мега тунку бачо, ягон телефон ба хвата гирем, телефон ба хвата шумода бисёртар хизмат мекунад ва телефон ба хвата хати мақсад 1 сол не 2 сол истифода мебарем ва скор кин то тоз мешавад. Бисёр баъз комментария менависанд ки короче телефони қимат мегирем, яке дастур кор мекунад, даст муғатта яке бушкан чӣ мешавад? Яке хай плей эконом мекунад мегӯяд. Хорошо брат, именно барои ҳамин хеле бардорам ва телефон овардам. Ҳам барои ҳамон категория одам, ҳам барои одамое ки хона телефон рӯй мекунанд. Иди коробка телефон, телефони угадать кунем кадом телефон аст. Аз ёфт нашавдан. Агар ёфтоши дар камера нест, агар наёфтоши оз ину ҷал каман нишон мекунем. Энди коробка бошад, ҳамаш телефони Intel автода. Рӯи памят 256 гигабайт. Расветка, расветкаша нишон мекунем то ёки ҷо дис расветкаш монда, дигар расветкашам бурор ки шура ҳамира дигар расветкашам бурорем. Телефон сауз аст, кабуд аст, свети голдаш, свети сиёҳшад. Памят 228 ам дорад, 256 ам дорад. Хоб, ниё кунем. Ин телефончаlar дариша коркунишан ниё кунем, чётка бада телефони ҳам буҷет не, ҳам памяти назор, ҳам скорси назорат. Мисол агар ки на айсаби нархш агар угем, яке ай даст гирифтим, мисол яке худои накарда ки ғалти шикаст рафтам, зато дилет намесуда барои телефон. Барои ки 128 гигабайташ 8000 рублай, 256 гигабайташ бошад 9000 рублай. Ва я бошад количество, нормальное количество аст, мисол ай 50 та зиёд ай. Ай 50 та зиёд ам телефон овардем. 2 рӯз пеш овардем, ҷо бардорое ки ам телефон суроғ мекардам, уже тамом шуд. Я нав 3 дона дигаш монда. Ба мисол бои намирӯз я патои диё овардем, мирам худо хоҳад максимум да байн 3 рӯз ё 4 рӯз тамом мешавад. Биё бартор. Свети голча, свети саузаш, ани ҳам бошад свети зарчак, свети дигари бошад свети сиёҳ. Се расветка голд, сабз ва сиёҳ. Ихтиёр дадаси бахтиёр кадом расветкаша мегирад. Мисол дар комплекти шо чӣ дорад? Дар комплектация яна телефон бошад, ина нишонто метиём. Ина коробка худаш 12256 гигабайт. Дар комплектация вақте ки мекушоен документҳои телефон, агар ки хондан хоҳед вақти зиқ шуди мешин мехонед. Ва дар комплект бошад чиқоли сиёҳ дорад, дар рӯш плёнка задагия, конечно, зарядники блок зарядник хати кабелш аст ки блокаш 10 ватта заряд метиҳад ва 10 ватта примерно дар 1 соату 20 дақиқа телефон полни заряд метиҳад. Ниё кунед чиқоли сиёҳуш, агар ки свети сабз зазани чиқади вид метавад. Ина чиқоли дар свети сабз дидасе ина. Махшруми вот, это. Она как диемус бошад, иниша мегирем, свети голдаш, да свети голдаш мезанем ина. То ҳам мебитем. Кадом чихелай. Десен голда мезаниша ранги 14 прошдага. Ва и телефон мисол не бот, школа мегири да свети сиёҳ мезанем. Но сега свети сиёҳ, савзаш, зардаш, се расветка монда. Я гуфтам, спеткен хайрдори кинем. На свети сиёҳ. Дар свети сиёҳ вид телефон гум мешавад ростига. Ако одаму ҳама да ҳар хелай, касе свети чоми мақулай, ин бисёр свети кабудшам зури бад мера, ва худи кабудш тамом жага. Ини ай ҳама свети чотка мешдагиш, ман фикр мекунам, ёки ини светай, ёки ини як светкашай. Так что хай боян ку ихтиёр дадаси бахтиёр, мисол мада свети кабуд мақул бошад, дигар ода свети сиёҳ мақулай, дигар ода свети зард мақулай. Светка свети мақул декта барвата хайрдорӣ ки. Ва нархош бошад я бордиам 228 гигабайташ нархаш 8000 рублай, 256 гигабайташ бошад 9000 рублай. Иним ки телефон бемалол омода хайрдорӣ карданад, мошина ина марамат. Ина сетта. Ина инҷа сетта. Ин инҷа бу сетта. Коробка чи? Бей коробка, ишам бу коробка холия гуфтанашем, то ҷо доноб тесам малаге, тамом. Ин коробка дигариш, ёхне. Ин ҳамаш тела автодай. Хоб, доставка бошад, масалаи доставка мекунам. Доставка ба Россия ба ҳама шаҳроша дорад. Ном басанд ки шумо дар кадом шаҳр қарор доред. Шаҳрҳои ҳама шаҳрҳо. Ба почта Россия равон мекунем. Минимум ай 2 рӯз то як ҳафтаро худо хоҳад меравад мерасад. Ай 2 рӯз вобаста ай дистансиядан дурито. Ва масалаи доставкаи Тоҷикистон бошад, Тоҷикистон ба ҳама шаҳроша равон мекунем. То душанбе равон мекунем ба самолёт, ба оҷа таксиё ҳамун районтон хати равон мекунем. Лекин то дари хонатон намебарем. То район. То автовокзал. бу инҷа буда когда сам сӯдагои такси кор накарда тоистон то дарои хонашон барам. И яка мебара, яка ройон мебара, шуфи яка неста. Хоб, масалаи нархи почта бардоро гуфтам мемонам, почта равон кардам 300 рублай.
ва масалан агар Тоҷикистон ба самолет равон кунем 700 рубл самолет хоҳед дар байни як рӯз то 3 рӯза меравад мерасад. Рақамҳои рӯи экрамдagi муроҷиат мекунем ҳама вақт дар хизмати шумоем ва иҷа албатта чӣ хоҳиш менем агар касе реал авиа бемалол рақамҳои экрамдagi муроҷиат кардан мумкин билетҳоро ба ҳама самт шумода навишта метиҳад ва агар ки рақамҳоро дидан досиб накарда ина дар рӯи экран бояд бурга буромадаги ҳамин рақамҳо муроҷиат мекунем албатта шумода авиакаси оператив ҷавоб метиҳад билет магар авиакаси омадан то ки ҷо омадан важни нест метавонед ки дар WhatsApp нависта билетҳо харидорӣ кунед читор айтои ки шумо думаҷон ва магазини Real Fonds